Ябхалуна бима хувилу. Якум мега ҳамин ки сарватмандҳое ки аз мардуми мусалмонанд дар доштагишон, бародарои азиз, бояд ки бахелӣ накунанд. Яъне сарватмандҳое ки дар мардуми мусалмонанд бояд ки ҳазрат мегӯяд аз моли дошташон бояд саховат кунанд. Яъне оли моҳо шояд он чизеро ки ҳазрати Алӣ дарк мекунад, имрӯзам агар хуб аҳамият битем, аз сарватмандҳои мо ҳам, бародарои азиз, пешравии дини мо даҳам бисёр вобастагии калон дорад. Яъне иқтисод, бародарои азиз, иқтисод дар ислом нақши аввал мебозад. Бибинед, ҳарчанде ки агар маблағгузориҳо, бин ҳозир маблағ бошад, масҷид чӣ қадар зебову обод мешавад. Маблағ бошад, бо дар паҳлувакш як мадраса мешавад. Маблағ бошад, мақсад бо ҳамаи ҳамун тарғиботу ташвиқотҳову дигар ҳамаи ҳаминҳо ба маблағҳо вобастагӣ доранд. Аз ин лиҳоз агар мардуме, мегӯяд ҳазрати Алӣ, сарватманд бошанд, агар то аз молшон саховата пеша нагиранд, яке аз сабабҳои, мегӯяд, ноободии мардуми мусалмона дунё ва динаш ан ҳамине. Ман ака дар ёдум нагирифтуму ман рости хостум бинависумаш, дигар вақтам наёфтум. Дар ҳамин камкамак ҳамин интернетҳову фейсбукда чандин миллионерҳои Амрико, албатта дар дунё гӯем дар мадди аввал местанд миллионерҳои Амрико, инҳо ҳамагӣ ҳама ҷамъ шидану ва барои бигем ки дастгирии мардуме ки аз онҳо мақсад дар сатҳи пастӣ зиндагӣ мекунанд, онҳоро аз ҳамин ҳолат бароварданам ҳар кадоми онҳо маблағ ҷудо карданд. Ҳоли бисёре аз ҳамин бадбахтиҳое ки ба сари бисёре аз мусалмонои мо меяд, ай ҳисоби норасоӣ меяд, ай ҳисоби бемаблағӣ меяд. Яъне норасоӣ дар хонаҳо, зиндагиҳои бисёр қашоқхона доранд. Зиндиҳоз бечора ҳама ҳушу гӯшу хаёлаш фақат барои як тикаи нон мешавад. Дигар камай бечоро ҳаракат кунанд, мақсад як чизера ҳамуҷода агар таб хира шавад, лекин асл шабигирӣ агар моро пайғамбармон одами худаш камбағал буд. Охир вале ҳазрат Ҷунунӣ мега ку ба ҳазрат буд доим ҳубби дарвеш, ту чун ақраб зани дарвешро неш, ту чӣ бало чидай ки пайғамбари нозанин бо ҳамин мартабаву манзалат камбағала дӯст медошт, фақира дӯст медошт. Итра чӣ бало чӣ дард задай ки ин қадар мисли ақраб, мисли каждумвори и камбағалора неш мезанӣ? Чаро ин қайё нафрат дорӣ? Ту намедонӣ ки пайғамбари Худо гуфт: кунту ала бобил ҷанна фаиза омату ман дахала алмасокин. Ин ҳадиси муттафақун алайҳ аст, Бухорию Муслим ривоят кардааст. Ман вақте назди дарвозаи ҷаннат будум, нигаҳ кардам, аксари мардумеро ки ҷаннат меоранд, ҳама мискинҳо буданд, ҳама фақирҳо буданд. Ё Тирмизӣ иснодша ҳасан мега, дар китобаш оварда, мега: ядхулу лҷанната алфуқаро қабла алағниё бихамса омин, бихамсамиа омин. Бин, фақирҳоро дар дохили ҷаннат пеш аз 500 сол, пеш аз 500 сол ворид шудани одамои сарватманд аввал камбағалҳоро мебаранд. 500 сол пеш, яъне ҳатто одамои сарватманд 500 сол баъд меоянд. Яъне инқадар инҳоро Худованд дар инҳо як бигем нигоҳи нек, назари раҳмат дорад дар инҳо. Як қиссара мега дар гирди пайғамбармон асҳобаш, асҳобам ҳама фақирҳо буданд, нишаста буданд, мега суҳбати ҳазрата гӯш мекарданд. Ва ногоҳ мега як одами молдор омад. Як молдор мардум бо кам-кам эрка мешавад, нозук мешавад, табиат хира мешавад. Мега омад, дига инқадр ҷо нигаҳ кард ки ҷо нест ки дар суҳбати ҳазрат бишинад. Баъд нигаҳ кард ки баъд як одами камбағалак не ки ҳамин танаш пури хокай, як ҷомакҳои кӯҳна дорад. Баъд омад, мега дар палвак ҳамун шишту мега дига ҳамин ганг ҳамин чиҳои шакоша ҷамъ кард, ки мақсад дар танаи ӯ нарасад. Гуфта ҳазрат ҳаминҷа нигаҳш кард, хай ҳазрат ҳисоби дорои ӯ кас мӯъҷиза доштанд, бо нури нубувватшон медиданд. Ки чаро ҷомата ҷамъ кардӣ? Тарсидӣ ки фақрш дар ту мегзарад? Тасаввур кун вақте пайғамбар эродат мегирад, ҳалок мешавӣ. И шӯхӣ надорад. Пайғамбар парвои мақсаду пайравӣ ай ҳаво ва ҳавас надошт охи. Ва ма янтиқу анил ҳаво ин ҳува илла ваҳю юҳо. Чизе ки ҳазрат мегуфт, ӯ аз ҳаво ва ҳаваси худаш намегуфт охи. Яъне ҳар чи мегуфтанд мегуфт. Гуфт тарсидӣ ки фақрш дар ту асар мекунад? Мега ҷош баланд шид. Бо одами ба ақли ба фаҳмда гуфт ҳазрат, гуфт ман ҳамин мардак узрхоҳӣ мекунам. Ҳақиқатан ҳам хел шид, ҳақиқатан табом хира шид, хоҳишм набуд. Хоб, лекин ман аз ҳамин кас гуфт, ман аз ҳамин кас гуфт узрхоҳӣ мекунам ва ин ки нисфи мол ман ҳамин одамда бахшидам, аз дорогим нисф мол бахшидам. Баъд мегӯяд фақир ҳам та гашт гуфт ҳазрат, гуфт ана ҳамун нисфи мол тамасқудуд, ман аз бахшиши тура қабул кардам, барои ман моли ту дар кор нест, мабодое ки ҳамин хислати разилаи тан дар ман асар накунад. Мақсад ман молдор шавам, ранги туворӣ бояд кам ки ягон одами мутакаббир нашавам. Аз ҳамин лиҳоз гуфт молат бада дар кор нест, лекин и узрхоҳӣ ки кардӣ, узрхоҳӣ қабул, мо тура бахшидем. Аз ҳамин лиҳоз лекин ба ҳар ҳол мисол пайғамбармон дар нисбати мардуми дарвиш камбағал бисёр муҳаббат дошта, бениҳоят пуштибонӣ мекард ба ҳақшон. Ҳатто худаш дуо кард, гуфт аллоҳумма аҳйини мискина ва амитни мискина ваҳшурни фи зумрати лмасокин. Худоё мара ҳаёти мискинона бите ва худоё марги мара ҳам мискинона кун. Ва Аллоҳи меҳрубон вақте ки рӯзи қиёмат агар аз қабрам сар бардоштум, дар ҷамъи мискинҳо бошам. Барои ҳамин ин чизе ҳаст ки бародарои азиз имрӯз и ҷиҳати манфишам дар мо ҳаст. Охи ку ҳисса намекунем, аҳамият намедиҳем, хотир намебинем, мумкин одамшонам нашуморем. Хеле ин чизҳо дар худомонам аллакай аллак тақсирша гузоштаем. Вале фаромӯш накунем бародарои азиз ки мега пояндагии одами сарватманд ай ҳисоби мега камбағало ай. Вақте ки камбағала як дастша ки гирифт, ӯ дастша ки бардошт, Аллоҳи меҳрубон ҳамон моли ҳамон мардаки сарватманда поянда нигаҳ медорад. Пас дуюм суннате ки аз пайғамбармон саллаллоҳу алайҳи васаллам, яъне суннати расулуллоҳро ҳазрати Алӣ чӣ гуфт? Гуфт ин ки яъне бо мардум бош. Вале ҳазрати Алӣ бо як гап сухан дорад, мегӯяд кун инда нафси шарра нос ва кун инда носи раҷула мина нос. Мегӯяд ҳазрати Алӣ бисёр суханҳои бо ҳикмат дорад. Мегӯяд ки дар назди нафси худат сарсахттарин одам бош, зеро Қуръон гуфтааст инна нафса ла аморатун бису. Нафс аст ки шуморо ба сӯи бадӣ мекашад, нафсае ки шуморо шармандаву хор мекунад. Аз ҳамин лиҳоз ҳазрати Алӣ мегӯяд бо нафси душман бош, вале дар байни мардум нафаре мардум бош. Барои ҳамин аст ки бибин як оддитарини одам дар Саҳеҳи Бухорӣ мегзарад. Мега меомад, аз дасти ҳазрат мегирифт, тасаввур ки як оддитарини одам ай дасташ мегирифт, мегуфт рафте ман кор дорам. Мегирифт мебурдаш. Ози мо шуморо бародари азиз, ҳа, мя айзорара як чӣ мешавад? Дасти моро қапидаву як ҷо бурда метавонад. Яъне чӣ қадар ҳазрат нафаре ай мардум буд. Ин дуюм суннат буд. Сеюм суннатша гуфт ки суннати авлиёро ҳам бояд шумо дошта бошед. Яъне акм бародарот аз ду чизаш бархурдор шудем. Якум бояд сир нигаҳдоранда бошед, ки ин суннати Аллоҳ аст. Дуюм, хоб, якум сир нигаҳдоранда, дуюм бояд нафаре ай мардум бошед. Новобаста шумо дар кадом зинае бошӣ набошӣ, бояд нафаре ай мардум бошед. Ҳамин одами хоксора бин, чӣ мансабдор бошад, чӣ рӯҳонӣ бошад, мардум дӯстш медорад. Хоксора. Неки агар ҳамин одами катагӣ кунад, ҳама шумш мебинад. Ҳамин мегӯяд дуюм суннат ина. Сеюм суннате ки суннати авлиёҳо ҳаст, ин эҳтимолул азо ани нос. Мегӯяд суннати авлиёҳо ин аст ки ҳамеша мегӯяд азиятта ай болои мардум бардор. Набош аз нафаре ки мардум ай ту азият бибинанд. Мардум ай ту бояд доим роҳат бибинанд. Агар мардаке бошӣ ки ҳамеша дар рости ҳар як инсон ту некандеш бошӣ, хайрандеш бошӣ, хоб нафаре аз ҳамон мисол мардум бошӣ, ҳеҷ вақт дар нақшаҳои ту озору азияти мардум набошад, дар худат суннати авлиёҳоро дорӣ. Барои ин чизам бародарои азиз муҳимае ки одам бояд ки инсони беозор бошад. Бояд дар ҳеҷ бандае аз худо мо зиён ва зарар наёрем. Мега 1000 ганҷи ибодат. Тасаввур кун, 1000 ганҷи ибодат, 1000 хони карам, хоб, 1000 тоати шабҳо, 1000 бедорӣ, 1000 рӯзаи моҳ, 1000 хилвати сол қабули ҳақ нашавад гар диле биозорӣ. Аз ҳама ҳами ту бархурдорӣ, вале бадбахтӣ дар ҳаме ки дилозорӣ. Хилвати шаб дорӣ, хилвати рӯз дорӣ, бин тоати шаб дорӣ, тоати бедорӣ дорӣ, хони карам дорӣ, дастархон партофтагӣ ҳар рӯз мардум аз дастархони ту нӯш мекунанд, таом мехӯранд, вале бадбахтӣ дар ҳаме ки хислати озордиҳанда дорӣ. Мега қабули ҳақ нашавад гар диле биозорӣ. Яъне назди Худованд ин мега муҳтарамтарай. Барои ҳамин аст ки мо ҳадис хондем аз пайғамбари нозанин ки мегӯяд лақад раайту раҷулан фил ҷанна ятақаллабу фил ҷанна фи шаҷаратин қатааҳа мин заҳри тариқ кана туъзи лмуслимин. Мо як ҷанната мега вақте ҳазрат шаби меъроҷа гап мезанад, вақте мега ман ҷанната сайрм додан, дар ҷаннат як марда дидум, охи тамоми бигем ки шансҳоро мардак дорад, тамоми имконията дорад, соҳиб ихтиёре дар ҷаннат, куҷоиш мефора меравад, куҷоеро интихоб мекунад ҳақ дорад. Ҳазрат мега пурсидам и кӣ бошад ки ин қадар ира мақсад дар нозу зиёфату ин қадар эҳтироми баланд? Гуфт як як коре кард ки Аллоҳро хуш омад. Дар қади роҳ як навдаки дарахт будааст, ҳамин мардуми мусулмон ки мегузаштай, ҳамун ё саршда мезад, ё тоқишда мезад, ё чашмашда мезад, ҳамун навдара шикастааст ки то мусулмонҳоро озор натад. Худованд ҳамин имконията барои мардак дар ҷаннат дода. Тасаввур кунед. Ира пайғамбари нозанинмон мега ман дар ҷаннати мардака дидам. Барои ҳамин азизои худо мега як нукта бигӯямад ба таҳқиқ бисанҷ. Ҳамин як нуктат мегӯм. Агар ҳамин шӯрнокӣ дошта бошӣ, ҳамин шири одам хӯрда бошӣ, агар зарраи инсон бошӣ, ман як нуктат мегӯм, худат ӯ тарафша дигар хулосата бубро. Як нукта бигӯямад ба таҳқиқ бисанҷ. Гар комилу оқилӣ маранҷону маранҷ. Агар комилӣ, мукаммалӣ, пурраӣ, пухтаӣ, оқил ҳастӣ, ақл дорӣ, ҳамин ду чиз маранҷону маранҷ. Коре кун касеро наранҷ, наранҷон ва коре ки аз зумраи касоне шад ки наранҷонанд. Ана ҳамин чизҳа гуфт як мақсад, як дастурамали ҳаётит қарор бите, худо хоҳад дигар аз ин да болотар гуфт тавсияву насиҳат дигар вуҷуд надорад. Вале ҳазрати Мавлави Румиам аҷиб гап дорад. Мега боло напарам, на лаклакам ман. Ишора ба сӯи одамое ки ҳамин такаббурам. Мега боло напарам, на лаклакам ман. Ин кори лаклакай мега. Ав баланд мепарам, мебинем, ов мегим лаклака бие. Боло напарам, на лаклакам ман. Касро нагазам, ки на сагам ман. О, ман касеро намегазам, ман касеро озор наметавам, зеро ман саг нестам. Ин мақсад хислати сагае ки як инсона мегазад. Барои ҳамин ин се сунната, бародарои азиз, агар мо дошта бошем, хуш ба ҳолмон ҳазрат мега ҳамаи чиза дорем. Не ки агар ҳамин се суннат шумо холӣ бошен, шумо ҳеҷ надоред. Лекин мақсади ман чӣ буд? Ҳадисе ки ҳазрати Ҳузайфа гуфтем сир нигаҳдорандаи ҳазрат буд, баъди сари ҳазрат як ҳадис гуфт. Ман ҳамин ҳадиса аз устоди аввалам бобои Муллошариф мекунад, худо раҳматш кунад. Бисёр марда ки дар дин азобҳои зиёд дида буд. Ҳамин даврое ки Бухороро хатм кард омад, давраи ҳамин Сталин буд. Бисёр ҳамин Сталина лаънат мегуфт, худоиро лаънат куна мегуфт. Ҳамин доим дошт дар ҳаққи ҳамон буд. Ана баъд мегӯяд бурданаш қариб 22 сол ҳамон тарафҳои Россияда дарахтбурӣ рафт. Барои мулло буданаш. Баъд гашт омад, хайр омад, бечора дар 50 солагиш баъд соҳиби зан шиду дигар. Ҳамон бобои Муллошариф ҳамин ҳадиса маро гуфта буду, мо нависонда гирифта будем. Баъд баъдан бо дастмон ки ба китоби дигар расид, баъд дар китобҳо дидем. Гуфт ки яъти ала носи замону. Ҳазрати Ҳузайфа мега аз пайғамбар шунидам ки гуфт ки як замоне бар уммат меояд ки дар замони ҳазрат набуд, ака меояд баъд. Ака шумо муқоиса кунед ки ҳамон замон кадом замон ай. Бар уммат меяд замон меяд. Якуну фиҳим ҷифату ҳимор аҳабба илайҳим мин муъминин яъмуруҳум ва янҳоҳум. Ҳазрат гуфтанд дар як замоне бар болои уммат меяд ки наҷосати хар барои инҳо маҳбубтар аст аз нафаре ки амри маъруфу наҳи мункар мекунад. Як одаме ки амри ба маъруфу наҳи мункар мекунад, аз пеши ӯ да мега нишастанда дар пеши як наҷосати хар бишинем гуфтааст, ин барои мо хуб аст. Яъне мардум, бародарои азиз, ай панду насиҳат дур мешаванд, нафрат мекунанд. Шояд мисол, шояд бигем инҷа як кас боша бигӯянд бобои ҳоҷӣ ҳамин дарундай намедонем и биё моншоне ҳамара клетка гия меояд. Мумкинам та бигӯям и чӣ дар кор ёро охи, чӣ меган ё охи ҳамон. Ана ми гап пайда, бародар азиз. Маълум аст ки барои ино маҳбубтар мумкин агар як маҳфила ки бисёр ғажд мешид, маъракаи бисёр як хилофи ахлоқи ҳамида мешид, иборат аз ҳаромкардо мешид, Мумкин унҷа да дигар ногуфта бидрояд. Барои ҳамин, бародарои азиз, боз мегӯем, ки панду насиҳат барои мо бисёр муҳим аст, беҳад муҳим мебахт. Агар тасаввур кунем, бародаро, ҳама мо фарзанд дорем, ҳамин фарзандои мо, ай фарзандо бисёр ташвиш дорем, бисёр ташвиш дорем, ки инҳо мақсад ё чӣ мешида бошанд, ё қати мисол, ё дар нисбати мо чӣ мекарда бошанд. Мо дар ин чиз мисол тарсонем. Инами ҳозир мо бачаки майда дорем, ҳамро мебинем, сиёри вақт хай дӯстдорӣ мекунем, ҳамчун як меваи дилай, вале аз ояндааш метарсем. Мегӯем, и одам чӣ хел мешуда боша, и ба эҳтироми қадри падару модараш мераса, намераса, и бандагии худоро мекуна, намекуна. О азизои Худо, мега, агар модар ба як дасташ гаҳвора биҷунбонад, ба дасти дигараш дунёро такон метаҳад. Яъне фарзандое ҳаст, ки бин, дар ҳамин давраи ҷанги шаҳрвандӣ як нафара, як қишлоқ, як шаҳра девона кардагӣ, ай ҳайвониву ай бадбахтиву ҳама метарсид. Бо нафаре ҳаст, ки бо ахлоқи хубаш як ҷумҳуриро обод мекунад. Барои ҳамин ай фарзандо мо бисёр ҳамин ҷиҳата нигаронем, да бигем. Лекин агар ҳамуно аз панду насиҳату ай маънавиёт аз ҳамино бархурдор бошанд, Худо хоҳад, роҳатем, иншоалло. Бовариам дорем, ки инам тари креслоак да ба ҳазур бишинем, марда хизмат кунад, эҳтиром кунад, дуои нек мона бигирад, барое ки медонад, ки падару модар чиай, медонад, ки эҳтироми ин чиай. Ира ай панду насиҳатҳо бархурдор шидагиай. Барои ин чиз бисёр муҳим ай. Барои ин Шайх Садия мегӯяд: ҳар ки бо дунон нишинад, ҳамчун дунон дун шавад. Ки ҷо як одами дун, як одаме, ки охи ҳеҷ надора, ай ӯ бигирӣ, бо ӯ ки шишти, мисли ҳам меша. Мега, ҳар ки бо дунон нишинад, ҳамчун дунон дун шавад, бо хиратманде нишинад, ақли ӯ афзун шавад. Гову харро гар бубандӣ ҳарду дар як охире, ранги дигар гум нашавад, табъи дигар гум шавад. И аз ҳамнишиниҳо, бародарои азиз, бисёр чизҳои хуб ба даст меояд. Барои мо Худоро сипосгузорем, бародарои азиз. Мо дар ҳамаи ҷо ки мешинем, аз бигем ҳамин рафти мардумон бисёр диломон хурсанда, ки мардуми мо гӯш мекунанд, мардуми мо қадр мекунанд. Хуб, аз ҳамин лиҳоз, агар ҳамин хел рафтан гирану гӯш кунанд, и бисёр ҷомеаи мо да иншоалло хайри зиёд меяд. Лекин агар гӯш накунану ё ҳамин чиза тамоман масдуде кунанд, ки тамоман дар кор нест гуфта, хай, Худо доно ҳай, ки дигар одам ганда шавад, дигар ҳайвон ранги одам ганда нест. И бераҳмие, ки бо инсон мекунанд, шояд ҳайвон ӯ хел бераҳм набошад. Ира ягона чизе ҳамин тарбияш ҳамин е, бародар азиз. Боби аваз, хай, Худованд хайр тияв, зинда бошӣ, баракат ёбӣ. Бача чӣ ном мондӣ? Ана қориё, хай, ягон чиза монди хона на.